саҳми кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо дар тоза ва озода гардонидани кӯчаву хиёбони пойтахт беназир аст. Аз ҷумла таи рӯзҳои охир кори онҳо бо боридани барф ва сард шудани ҳаво мушкилтар гардид. онҳо аз субҳи барвақт то нимашабӣ роҳраҳои пиёдагардӣ ва автомобилгардро аз барф тоза карданд. саҳми кормандони раёсати истифодабарии роҳҳо дар тоза намудани барф аз гузаргоҳҳо ва дарахтони хамгашта низ беназир мебошад. дар заминаи татбиқи сиёсати инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук таҳти унвони «Ба заҳмати зан модар арҷ мегузорем» аксияи ҷумҳуриявиро роҳандозӣ намуд. аксияи идона ба рӯзи модар бахшида шуд ва дар доираи он ба зиёда аз 70 нафар занону модарон кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ хӯроки гарми нисфирӯзӣ пешниҳод гардид. роҳбарияти Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук бо тақдими хӯроки гарм занону модарони роҳрӯ ва тозакорро бо рӯзи модар табрик намуда ба онҳо саломатӣ ва рӯзгори осоишта таманно карданд. миннатдории худро ба муҳтарам раиси шаҳр мерасонем ки барои дастгириҳои шабонарӯзие ки дар ҳаққи мо мекунад ва миннатдории худро ба ин ҷавонмардое ки ҳамеша дар бари моро дастгирӣ мекунанд. бинобар дастгирии ҳамино аст ки мо бисёртар илҳом мегирем. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук дар ҳудуди шаҳри Душанбе чунин тадбирҳои иҷтимоӣ ва аксияҳои идонаро дар рӯзҳои минбаъда низ идома медиҳанд.